ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 5 марти соли 2025 навор кардам бари шумо. То 179 000 сомона бардоро хона ҳастай, чӣ хеле ки дар аблошкаи видео диден. Бардоро гапоере ки ман мезанам, мақсад сараввал хуб гӯш кунед. Ҳамин каналда касе ки нав омагай, ҳатман подписатсия кунед ва мисли ҳамин инсона агар дошта бошед хона, мошин, замин чизе ки ҳаст, анами рақами мо ҳай, метавонед ки дар WhatsApp муроҷиат кунед, хона, мошин ва замини хита савдо кунед бардоро. Лайкора мезанем, ба ҳазур бошен, навора хуб тамоша кунед дӯстон. Марҳамат. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Москвский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки акаи Нозимат тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восиф, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. Элони якумон намезарем дӯстон. Элони якумон ки ба мо навор кардан, равон кардан, хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат, ноҳияи Карим Исмоил, маҳаллаи Шӯри Поён бардоро. Хулас 4 комната дорад. Боз барои 4 комнатаи дигар хонада бетон рехтагиан. Оғилхона, анҷомхона ҳамаш ҳаст бардоро. Ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. 4 комната плюс 12 сотиқи дигар замин. Гуфтем ки боз барои 4 дар хона бетонш рехтагӣ. Об ҳаст, свет ҳаст, каҳдонхона ҳаст, яъне ки оғилхона ҳаст. Касе ки мақсад молу ҳол бикунам бага агар марамад акада занг бизанед. 12 сотиқи заминае. Бардоро да комментария шумо нависен ки ака мақсад илоҷ боша ҳами сумша ба долларам банависонед. Ина марҳамат бардоро барои шумо. Хонара 500 000 сомонӣ мегӯяд. Яъне ки ҳисоб кунем ба доллар 45 800 доллар мешавад бардоро. Рақамон 139 98 13 31 WhatsApp астае. метавонед акада айни ҳол занг зада муроҷиат кунед. Бардоро акамон мақсад хиш дар хона набуд, бачаакаш камера кардааст, камтарак хеле тезтара камера кардае. Аз ҳамин сабаб ин хона дар Ваҳдатай, ноҳияи Карим Исмоил, маҳаллаи Шӯри Поён. Боз муомила дора нархнавош аз номи канали мо. Дуюм элон мегзарем дӯстон. Элони дуюмон беҳад элони хубае. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. Бинед 42 метри квадратия бардоро. 42 метри квадрати дар ҳафтум ошёна айни ҳол хеди хона қарор дорад дӯстон. 179 000 сомонӣ ба доллар 16 500 доллар, ба рубл 1 500 000 рубл мешавад. Рақамон 88 0304 WhatsApp аст. метавонед ки акада сразу занг бизанед, муроҷиат кунед. Санузел, яъне ки санузелиш бардоро ҷудо-ҷудо, яъне ки ҳоҷатхона қатъи ҳамомаш ҷудо-ҷудо бардоро. Атаблен надора. таъмириш навай. маршрутко мерава 3 сум аз назди мактаб то бозора. Сеюм элон мегзарем дӯстон. Элони сеюмон квартираи фурӯшӣ дар Гулистон. ёкнен дар Гулистон, шаҳраки Чоруқдарон дӯстон. Дар Гулистон, шаҳраки Чоруқдарон. 3 комнатага дар якум ошона айни ҳол хона худаш қарор дорад. Квадратиш шутка несте бардоро. Нарх навошам шутка нест. 80 метри квадрати. ба фикрам ки хиёл ки 80 000 мегум нархша. 80 метри квадрати 200 000 нархи хона. Ба доллар бардоро 18 500 доллар, ба рубл 1 680 000 рубл мешавад. Рақамон 136 88 80 80 охираш. WhatsApp ай. Ҳама бо ҳоҷатхонаш ҷудо-ҷудоае. Атаблени ям надора. Таъмириш нав бигирем. Бино мақсад бинои нав. хона худаш дар якум ошона, бино дуошонагай. Чорум элон мегзарем. элони чорумон квартираи фурӯшӣ дар Ваҳдат, дар назди дарозаи Ромӣ дӯстон. Як комната хиди хона дар 18 ошона қарор дорад. 48 метри квадратия. Як комната 48 метри квадрати.
ҳолати хона хуб, састаиш нормали бихаги. ҳамон ҳоҷатхонааш ҷудо-ҷудое бардоро. ҳамон ҳоҷатхонааш ҷудое. Хулоси гап 227,000 нархи хона. Квартира дар ваҳдат. Ина касе ки то 250 мақсад возможност доштен комментарияда нависен, ист дар WhatsApp муроҷиат кунем бардоро. бар шумо пешкаш кардам 227,000, 21,000 доллар, 1,900,000 рубл ба рубл. Рақам 97 40 97 27 WhatsApp аст. Марҳамат акада занг бизанед, лифтиш кор мекуна. ҳолати хона хуб. 5 миллион мегзарем дӯстон. агар наворам хеле қизиқ гузашта савоша бардоро аз мо эҳтирона хоҳиш, ҳатман дар канал обуна шен ва аз навори ҳаррӯза ҳам хеле бохабар шен бардоро. Квартира фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода, дар 3 микрорайон. Хулоси гап як комнатаи дар 3 ошона 47 метри квадратӣ. ҳолати хона люкска, ага чотка нормали ба қай гуфтиам одам 249,000 сомонӣ нархи хона. Як комната ага. Ҳама ҳоҷатхонааш якҷоя. Чихе ки дидесен дар навор бардор чизе ки ҳаст, ҳамон гапо мегумтон. Ба доллар 20,000 доллар, ба рубл 2,80,000 рубл. Рақамо 971 21 11 15 WhatsApp аст, метавонед акада ҳозир занг зада муроҷиат кунед. Нормальни чотка кагай дар 3 ошёна. Термекс ҳастай. Дига чит мефурӯшед бача? 6 миллион мегзарем. Элони шашмон квартира фурӯшӣ дар ваҳдат. назди чораҳаи ҳукумат да бардоро. Назди чораҳаи ҳукумат. Ира бисёриёе ки мақсад айни ҳол дар ваҳдат мақсад зиндаӣ кардестен, медоне акама худам бардоро рости гап ай ваҳдат нестам. 299,000 сомонӣ нархи хона, қариб 300,000 гуфтесай, 38 метри квадратӣ дар 9 ошона хона, худаш як комната агай. ҳамон ҳоҷатхона ҳамаш аста, лифтам кор мекуна. 27,500 доллар ба доллар бигирам аки ё тақрибан бардоро курс барои ки мехезам мефуроям хел. Ба рубл 2,500,000 рублей. Рақамо 014 54 1001 WhatsApp ва ҳам дастӣ метавонед акада занг бизанед. Ям атаблен надора, таъмириш не ки навай, бинои навсох чихе ки десен. об ҳастай сведам ҳаст, яъне ки чоҳ ҳам дора. Бардор ден ин ҳами дом дай карачи хона да. Данами домай. 7 миллион мегзарем. Шерои нар. Элони ҳафтумон боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. Назди автовокзалда. 2 комната 12 ошона. Чихе десен ҷош мақсад хона худаш ай ҷош вобастагӣ дорад. Мақсад маҳаллаи дурдаст ёки ҷои дурдаст боша, агар нарх навош арзонтар ба шаҳр чӣ қадаре ки хонаҳо наздик бошанд, ҳамон қадар нархошон гаронбаҳо бардоро. Гапҳои ганда нанависонед, ин нарх навора ма айдили худам намемонам. 2 комната дар 12 ошёна 43 метри квадратӣ, 169,000 нархи хона, 24,500 доллар, ба рубл 2,240,000 рублей. Рақам 977 50 11 50. ин телефони WhatsApp ҳам дасти ака ҳаст, метавонед ки шумо ҳатман занг зада муроҷиат кунед муомила. ҳамон ҳоҷатхона якҷояне ки гуфтам онам то шероинар. 8 миллион мегзарем. Квартира фурӯшӣ дар Кулоб, дар шаҳри Кулоб аниқтараш. ҳозир ма шумода ҷоша ҳамаша аниқ мекунам мегум то. Саросима нашин. Дар шаҳри Кулоб 2 комната дар 2 ошона 54 метри квадратӣ, 310,000 сомонӣ, бо нархи сомонии худмон 28,000 доллар, ба рубл бигирем 2,600,000 рубл. Рақам 988 98 65 40 WhatsApp аст. ҳамон ҳоҷатхонаш якҷоя, атаплен надорад, таъмириш навай чотка. бинои хуб. Маконаш маҳаллаи Ҳофизи Шерозӣ. Доми 3 ошонаага. Маҳаллаи Ҳофизи Шерозӣ. Доми 3 ошонаага, худи хона дар 2 ошона қарор дорад. маъқул дом боша шерои нар, ҳатман занг бизанед. 9 миллион мегзарем. Квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. фикри ҳамаро кардагем, аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурӣ бардор хона мондагем. хулас дар Душанбе, дар Сино 2 комната дар 11 ошона айни ҳол 60 метри квадратӣ, 58,000 доллар, 5,360,000 рубл, 635,000 сомонӣ. Рақам 979 99 99 11. WhatsApp дора, метавонед акада ҳатман занг бизанед.
чихед десе ҳамон ҳоҷатхонааш як ҷое бардро. ҳамон ҳоҷатхонааш як ҷо. Отоплениш ҳастаи таъмири нав, бинои навсох, чотка 84 микрорайон рӯ ба рӯи автовокзал. Наздик ба масҷиди чи Нидостройни. 10 эълон мегзарем. эълон 10 квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. Аниқтараш хонаи фурӯшӣ бардору. Дар шаҳри Кӯлоб деҳаи Дайнарчӣ, ҷамоати Худоё Раҷабов, деҳаи Сари Чашма. 3 комната 6 сотиқи замин дорад. Бинен 3 комната 6 сотиқи замин, 250,000 нархи хона. Ба доллар $20,000, ба рубл 2 миллион 80,000 рублей. 987 06 03 10 WhatsApp дора акада ҳатман занг бизанед. Хона яъне ки точкаш, яъне ки дар нуқташ ҷои хуб даида. Дар пеш магазини хӯрокворӣ аст, аптека ҳам ҳаста бардору, мактаб ҳам аст, дору хонаву ҳамаи ҳамин бардору рехтагие. Метавонед боқӣ монда маълумотои ҳамин хонаҳоро аз худи соҳибои хона бардору пурсон шавед. ҳатман лайкора фаромӯш намекунед бардору. Ба анҷоми барнома расидем. Барои реклама метавонед ки ба ман муроҷиат кунед. ҳамин рақамои моҳай. боқӣ монда дар паноҳи худо бошед то наврҳои оянда. Худованд ёру мададгортон бошад. шербачаҳо паноҳи ҳамат ба худо.